Алейкум бардор тамошо кунед любой хел телефонро бардор дорем шаҳри Қурғунтепаи бардору кӯчаи Баҳорайна бардору аз 13 дорем аз 13 пачка аст сани зури 1500 сомон ай аз 14 1550 сомон ай аз 34 3000 сомон ай аз 14 дорем 128 га аз 14 128 га 1700 сомон ай Redmi Note 11 Pro дорем 2400 сомон ай Note 11 Pro 2400 сомон ай Инай Note 12 Pro 256 ба 8200 сомон. А 54 7500 сомон, а 54. А 52 2100 сомон. Не S22 Ultra дорем 1500 сом 200. Неш А17, А17 1500 сомон 64. Ина бардор тамошо кунед. Любой хел телефонро дорем бардор маҳраман. Шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳорай магазини ака исмоне. Кадон бардор телефон Samsung дори Redmi дори. Ина биё боло штумта телефони мақсад телефонотуна бародаро алиш мекунем дига хел телефоно бигирин на аз 17 дорем аз 13 дорем любой хел телефонро бародар дорем марҳама тамошо кунед ҳамаи модель телефон ҳаст бародари ғариб кадомтон мехарен 25 шаҳр наи вилояти Хатлон айшо тимо доставка бепулай бародаро доставка бепулай марҳама дина тамошо кунед кадомет бародаро телефон метен Samsung метен Redmi метен ходор метен болош сумтен мақсад ай пеш га мезанам марҳама Samsung дори iPhone мегирин абиё iPhone овардагем рехтага ин iPhone рехтага 50 iPhone овардагем iPhone мети болоштумети Samsung мегири хеле ҳам мешава Samsung хонда Realme мети на болоштумети iPhone се камера бигина чхела се камера зурайдоз мо даин 1300 сом 1400 сом марҳама тамошо кунин номеремон 107 89 18 бардор дар YouTube ҳам канал дорум дар YouTube телефон тиҷа YouTube дам бардор канал дорум дар YouTube ба ҳарфои тоҷики телефон тиҷа бизанем бардоро дар YouTube ба тоҷики телефон тиҷа марҳамат на тамошо кунед.